Ассалому алайкум ба ҳама подписчикои Сауду ТЖ ва мухлисои бачаи очкидор. Бардруи азиз, апашкова макаса созен тенҷен саломатиотон хубай вақтотон хушай. Бисёри подписчико мегӯянд ки акай Сауду ТЖ дар ҷои наметовӣ. Бардруи азиз, ами подписатсияра биҷиқен дига ҳами гапа намегӯем. Барои ки ами видеои ма шумо да мерава. Подписатсияра биҷиқен бардруи азиз, зангулачара бологӣ дамонем. имрӯз 17 августи соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 116 сомонӣ. бардруи азиз, дар имрӯза видео мошинҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзонак мисол бисёр қабул кардагием. То охири видеоро тамошо кунем бардруи азиз. Видео гарени мисол хона ва квартира гарени арзон бисёрае. лайка биҷиқен, касе меҳмоне подписатсия кунем бардруи азиз. То охири видеоро неки тамошо мекунем. Рафтем ака. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай. мошиноро дидед? ها دیدم. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон ها дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку ها. аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, ها аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش می اومده. ана ки бардруи азиз, эълон аз сар мекунем. як чойник ана чои кабута дар пештон бигирен. видеои моро то охирча тамошо кунен. бардруи азиз, Opel Astra H будай. соли баромадаш 2007, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекардай. объем моториш 1.6 литрай, коробкаш механика. дӯстони азиз, объем моториш 1.6 беванусай мега, коробкаш механик. дӯстони азиз, як сола ҳуҷҷат дора, балонош 80%, хадавоиш зури бадай, абагреф сиделни дора, ана мультирул дошта. дӯстони азиз, сиди салонай мега, мотор коробкаш 100%. бардруи азиз, мошин 100% мега, ягон камбудӣ надора. ба любой ҷора мисол гарантӣ метиҳем. мисол касе мехара ба любой ҷора бубараш гарантӣ. бардруи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Боғтар. нархи мошин 57 000 сомонӣ мега, бо як камтар арзон мешава. марҳамат, занг бизанен харидоро. дар видеои пешна бисёри бардору гуфтабуданд ки аз ноҳияи вахш ягон хонаи арзон шава бимонен. бардруи азиз, марҳамат, ниҳоят арзон модароӣ кардаган, бо диққат гӯш кунен. ана хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи вахш. дӯстони азиз, ҷамоати ваҳдат, деҳаи сулҳобод. ана 37 сотиқ заминаи 5 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ремонтиш миёна будай, ремонти хонао миёнае. аловхона баня ҳоҷатхона дора, ов суед мега дора, ана ҳуҷҷатош 100%, ҷӯйбори ов ба даруни хона 24 соат меравад. дӯстони азиз, яъне ки ов проблема нест. гирди хона як тарафш маҳкам кардагӣ, ана 10 сотиқ боғам доштаи. дарахтои мевадиҳандаанд, дӯстони азиз, бисёр дора. чӣ хеле гуфтем, мактаб, масҷид, мисол айхона 300 метр дурай. нархи хона 410 000 сомон. касе харидор бошем, бо арзон мешава. дӯстони азиз, барои меҳнатҳои мо як дона лайки бепла биҷиқен, касе меҳмонем подписатсия кунен. бардруи азиз, хона ба иҷора дода мешавад, яъне ки ҳамин хонара аренда мета, ҳар моҳаш 1500 сомон. бо диққат гӯш кунен, маълумотша гап мезанам. хона ба иҷора дода мешавад, қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи рӯдакӣ, пеши мошинбозор. зан мард боша ё мисол оила боша ё се занак боша. бардруи азиз, мақсад ё мисол ами зан мард оила боша ё се занак боша мешава. квартира мисол мешинонем, ҳамун квартире ки бардруи азиз мешинен, ана кухни гарнитурша закас кардагия, мисол имрӯз пуга бояд биёянд бичаспонанд. шароитош ҳама тарафа 100%. дӯстони азиз, хонаи нава ё личка зиндагӣ кардагӣ нест. дӯстони азиз, ана соҳибхона худаш Москва дай, бояд мақсад ами хонара ана аренда бита, яъне ки ба иҷора бита, мисол ягон одамои созда. нархи ҳар моҳаш 1500 сомонӣ. касе мисол ана хона ба иҷора мешина, марҳамат, занг бизанен. дӯстони азиз, дар ин видео ана квартираам ҳасте, бароям то охири видеоро тамошо кунен. бардруи азиз, ана хонаи заминӣ фақат алишия, бо диққат гӯш кунен. хонаи алишӣ қарор дорад дар ана ноҳияи рӯдакӣ, повороти Ленинград.
7 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ цуни азиз фақат алиш мекна ба квартира дар ноҳияи рӯдакӣ. И хонаам бардуи азиз хонаи заминияи дар ноҳияи рӯдакиай мега мисол ҳамин ноҳияи рӯдакида ягон квартира боша алиш мекунам. Ремонтш миёнаи овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷат 100%, ошхона баня ҳоҷатхона дора, гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, мактаб, духтурхона, магазин, масҷид наздикай. Лави раи калон цуни азиз, ана фурӯшӣ нестай, фақат мега ки алиш мекунам ба квартира дар ноҳияи рӯдакӣ. Марҳамат, касе ки квартира дорен, зангш бизанен. Яка хелиш дар Россияй суратҳои хонаша надоштай, мақсадам ки бесурат гуфт рекламака гуфтум гап нест. Марҳамат, бардуи азиз, касе ки мисол алишӣ дорен, занг бизанен. бардуи азиз, эълона давом метиҳем. Ана панҷум эълон давом мадем, бо диққат гӯш кунед. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, пушти бозорчаи Ваданасос. ана дар 1 сотиқ замин 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ремонти хонаҳо миёнае цуни азиз, овусвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, кухни, баня, ҳоҷатхона ҳамаш мисол дар драншай цуни азиз. Ана хонара вақти фурӯхтан бисёри чӯзҳош меиста. ана мактаб, садик, магазин, бозорча, раи калон, транспорт, мисол ҳамаи транспортҳо наздикай, мисол ҷои зурайда хона хулоса. нархи хона 600 000 сомон бо савдо мешавад цуни азиз. номерои телефонаш кор мекунад, дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. маълумоти даркора дар рӯи экран нависагим. Касе харидор бошен, занг бизанед цуни азиз, бигӯянд ки номерои канали Савдо ТЖ гирифтам, бо барои нархаш барои шуморо арзон мекуна. бардорае ки ана пашгӯе ки квартира гуфтабденаи шаҳри Кӯлоб, марҳамат гӯш кунед. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Умари Хаём. Якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 36 метри квадратӣ, доминова стройка, квартира ремонти нав кардагӣ будиян. соҳиби квартира маълумот додае ки ана квартира дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Умари Хаём. бардорае азиз, нархи квартирае ки тамошо кардесен 230 000 сомонӣ гуфтесай. 230 000 сомонӣ. арзон мекуна намекуна навистагӣ нест. касе харидоре бардуи азиз, ана числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, баъд занг бизанен, квартираи арзонаи шаҳри Кӯлоб бихарен. бовар кунед бардуи азиз, ихели нархи навора фақат дар ҳамин канали Савдо ТЖ ба чаи ашкидор мебинед. бароям бардуи азиз, барои меҳнатҳои моя дона лайки бепла бишқен, комментиро дам нависен ки Савдо ТЖ беҳтарин видео. дӯстони азиз, ана дар видеои пешина гуфтабдем ки ай шаҳри Ваҳдат ҳам квартира бонен. марҳамат, бардуи азиз, гӯш кунен. ана квартира қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи ана Салимзода. якхонага квартира дар 6 этаж қарор дора, 30 квадратай, доминова стройка, квартира бардуи азиз, ремонташ нав будай. соҳиби квартира маълумот додае ки хона ана ҳамаи шароитош созай. суни азиз, нархи квартира 270 000 сомонӣ. касе харидор бошен бардуи азиз, бо арзон мекуна, яъне ки бо таргават мекуна. номерои телефонаш ҳаст бардуи азиз, касе ки мисол ай шаҳри Ваҳдат квартира кофти сабден, марҳамат занг бизанен. меҳнатҳои моро ҳам қадр кунед, я дона лайки бепала бижиқен шерои нар. зинда бошен. дӯстони азизое ки мисол хона ё квартира намондесам, комментиро бинависен, ё хона дар кор набоша, просто бинависен ки беҳтарин видео Савдо ТЖ. бадруи азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ана шаҳри Душанбе, наздики бозори Корвон. духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 52 квадратай, доминова стройка. ремонтш бардуи азиз, таъмираш яъне ки 80-90% тайёрай. чӣ хеле ки дастурат десен, ремонташ 80-90% қариб тайёрай. соҳиби хона маълумот додае ки хона ана дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, оби шифо, ремонтш миёнад цуни азиз, овсвет мега дора, занг занен, ҳамашаш мода мефаҳмонам. бардуи азиз, нархи квартира 265 000 сомонӣ бо арзон мекуна. марҳамат, касе харидорен, занг бизанен. ханам хеле бачаи уча апашкои баднавори ана мошин, хона ва квартира. бардуи азиз, мисол аз ки ҷое ки мо да арзонтар мошин, хона ё квартира рӯй кардан ҳаракат кардем, барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтем. фикр мекунам ки хая нархҳои соз буд. хуб, бардуи азиз, ана мақбул шуда боша, барои дастгирии мо я дона лайки бепала бижиқен, касе меҳмонем подписатсия кунен ва битонен ҳамин видеора группҳои имо, группҳои WhatsApp ҳама ҷуда бардуи азиз поделитсия кунен.
ягон бародари мисол ана хона надора ё мисол ягон апашкае ки хона надора ай ҳамин видеои мо ягон хона бихара иншоалло ки бо як кори хуб мешавад барои азиз ва шумо ҳам ягон чи мисол мошин хона квартира ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошед магазине чизе ки барои фурӯш боша ҳамин рақамҳои десен танҳо дар ватсапш бинависен ва бародари азиз дар комментария баҳои 5 бинависен мисол ҳамин видеора баҳо бимоненда баҳои 10 5 ячира бинависен хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.